Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Бародаро, имрӯз 16 феврал 2024 сол 1000 рубли русӣ баробар ба 118 сомонӣ. Бародаро, навор кардем аз молбозори Ҳоҷи Шариф, ҷумъабозори Ҳоҷи Шариф, шаҳри Бохта, вилояти Хатлон, шаҳри Қумртепа. Бародаро, говҳои гусоладор навор кардагем, молои майда барачора навор кардагем, буқо барои бастан, буқои калони савдошидагӣ, бачаҳои майда ба қадри имкон навор кардем. Бародаро, видеоро пурра тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канал обуна шавед. Барои пешрафти канал яктаи лайка дариқ надорем. Бародаро, мо видеоро сар кардем, видеоро пурра тамошо кунед. Гурӯғаи мо вилояти Хатлон, ноҳияи Ҷиликул, Дӯстӣ, Хоҷагӣ Ишбек-Сатторов, ориентир пушти заправкаи Баҳороил. Бародаро, рақамое ки дар рӯи экран мебинед, WhatsApp ҳаст, телефоншам кор мекунад. маълумоти пурра дар бораи Еврозабор гирифтанӣ бошед, якта навор кардагем дар бораи Еврозабор, силкаша дар комментария мемонед. Бародаро, бидороен тамошо кунед, маслиҳат кунед, заказ кунед. Бародаро, молбозори Ҳоҷи Шариф, ҷумъабозор, наворро сар кардем аз говҳои гусоладор. савдо шид гови гусоладори маҳаллӣ, гусолаи мода дора, ғуноҷинча 8500 савдо шидай. мана чочош 8500 харидааст. шириш 4-5 литр тақрибан, 3 литр то 5 литр. 8,5 савдо шуда. Гусолаш мода. Бародаро, ина дутта гови гусоладори дига савдо шуда. Ина най очиша, най бачаш. Нарай мода. Нар буда, бача будааст. Мана. Дига ҳоз дуимшам нишон метем. Бародаро, мана чочош. Ардош я ҷоя савдо шидагия, дай дуим шай. Бародаро, иш гусолаи иша. Ишам нарай, ишам бача будааст. Ардош я ҷоя 15200 а? 15200 савдо шида. 15200 дутта гова я ҷоя харидааст. Бародаро, тамом. Ина чочош. Бародаро, мана додар харидааст. ҳозир ки харида дар дасти додара. Икҷо мерава аку? Кадом ноҳия? куҷо? Шӯриён мерава. Майли, худо баракатшатия. Бародаро, ина гови гусоладори якум зой, гусолаш мода. сар бега 4-5 литр шир доштааст. нарша 11000 мега, муомила дора бо. ина бозор чанд кад ака? Бозор чанд кад? 10-200 бозор кардааст. Бародаро, инаи ака оз нарх кадестад. онаи чочошай. Бародаро, барноми пура олмемонам олом капчо. мада насиб накина. 10-200 бози кардестад. Бародаро, як дига гови маҳаллӣ савдо шид 7500 сомонӣ. най гусолача шид. Нарай мода ака? Мода, гусолаш модача, ҷича. 7500. Бародаро, саҳаро бега 4-5 та шир дора мега, соҳибиш гуфтеста. соҳибе ки фурӯхтагия ҳава гуфтеста 4-5 та ҳаста. баҳз мана чочош гови аҳли созай. Бародаро, 7500 савдо шид, боз мефурӯшаед. ина бародаро, гови қадбаланди буз бала 13500 ҷои сунгириш мега, ҳозир 12500. я амаки нарх када рафт надод 12500. саҳар бега 10 та шир дора мега, ба ҳузур. мана чочош. Бародаро, гусолаш мода,
бародаро. Гови қадбаланди ё шам. Чанд имзоя ба? Якум салаш мегасои бош. Бародаро ин як дига гови гусоладори тоза, моли тоза. Нарша 12000 мега инара мода. Буқача гусоладор. Мана чочош бародаро. Шириш чанд қай? Шириш чанд қай ака? 6 литр сафару бега. Бозор чикад ака? Бозор 10000 бозор када, озирашта додагинес ако. Наимо. Соҳибиш деимзой дар мега ина бародаро го акешам тамошо кунед. Шохоша чиёша тамошо кунед. Бародаро ина гови буғуз пурсида будем. Савдо шид гови буғузи наздик 5600 сомони савдо шид бародаро. Буғузи наздика ина уже сина кадагия қариб омадагия бародаро. Барои молкунӣ 5600 харида кӯзи. Бародаро нархи барое ки ай шир уже ҷудо шудагиам алафхӯрай сабузхӯрай метавонам беширам бонӣ кунед 1200 мега муомила дора бо 950 920 1000 сум бозор кардаста ҳамиқаи фрухте мега нарм мода аралаш будааст бародаро. Mana qo'shqon. Ayna gapiringizni aytsan berasiz. барои ширӣ 700 сум сар мешавад то 1300 амина калониш 1300 бо муомила дора бозорам майдоша 5 6 калонтарша 7 то 8 900 кардаиста. Aka jo, aka. Мамур азӣ. Нархи баро. Майдоша чанд гифтӣ? Майдоша 5 якта пишқор 700. Пишқорча иш 700. Бозор ягон чӣ кадира? 600 650 ами пишқорча дора. Ёра чӣ? 500 450 кардааст. Барои шири бародаро. Бародаро яке аз калонтани мухои бозор 25000 мега нарша савдо меша бародаро. Бозор то 21 акадааст. Килош чанд рамад 500 554 кило живой вес дора бародаро. 21000 бозор кардааст. бародаро буқаи калони фарбе савдо шид. Буқаи 450 80 сомониш кам 20000 савдо шидагия бародаро. Буқаи гизала ин фарбегиша тамошо кунем бародаро. 80 сомиш кам 20000. Буқача 7000 мега муомила дора. Чанд кад бозор? Бозор чанд кад? 58 бозор кадагия бародаро. ҳозирашта додагӣ нест. рақами телефоншам мегирем. Бачаи хурда гап зан кун. Рақами телефон 93 196 6437. Яке савдо ношид метавонӣ ки харидорӣ кунӣ. Адрес куҷои? Хумсангир, молои Хумсангир будааст.
буқа барои бастан. Афош пастарай неки устухонош соза устухонош канунай 6 мега баланди 6000 бозор кардааст. Буқаи калонашидаги. Бародаро буқа барои бастан савдо шид 8250 сомони савдо шид бародаро 8250. Баъд фикрои худтона дар комментарие нависем бародаро арзанда ҳаст ё не. бародаро ҳамин буқара савдо кардастам барои бастан 7000 кардаиста додаги неста наметавонед. бародаро буқа савдо шид 7500 зур гирифтам. бародаро буқачаи карпача 6 мега муомила дорад. бозор ҳозираш нав кардаги нест, ҳози савдо дамонде мега. иношам дар рӯзи хушрӯа. И калонша чанд муфти ака? 7 муомила дорад. ира нарх накардам оли? ой, нав қапидем. Нав қапидем мега ира 7000 мега муомила дорад. ҳами саҳари дабуло бародаро ина буқо барои бастан. Не ала 8 май. Алаш 8 сия 8000 вай 7 кадано 7 кадаги. сия 7 кадаги алара 7 кадаги бародаро 1000 сум кам кардаста ай нархи гуфтагиш буқо барои бастан. ҷо танга бародаро агар дар навор камбудӣ боша бахшиш ба қадри имкон навор кардаистед. буқои беҳтарин барои бастан. бародаро ина дута буқа савдо шидаиста. буқа барои бастан. иша 8 мега кали ангус монанда 7 мега муомила дорад. ангус монанда неки ангус нест бародаро. мумкин ки ягон чалиш шида бошад. на бародаро бозор ҳар душа яҷоя 15000 гуфтаиста бе кардаиста бозор. ин кала Чанд сума? 15000 ҳар душа яҷоя бозор кардаиста. Yorubek çam megirem.